Пурсем кане, номатон чӣ як Салом душмо? алайкум, номам Фирдавс аз Самарқандман. Ха, кай буза шумо Америкада? Ман қариби 1 сол шуд омдагем ба. Ха, инҷа чӣ тур шудас? Омдагитон хай пишаймон немешумо? Инҷа оила кардагем баринг не акаҷон. Чӯ? Инҷа ҳар хел одам будасакун. Корёби қиин шуд ака сараш ба азоб каштем. Омдан чӣ тур шуд? Чӣ ки омдан шуд? Грин карта ки? Омдана гап назанам акаҷон. Ҳамин деволда, девол ҳакалака дем ҳама меомдаги баринг. Ха, чӣ шуд? Чӣ проблема ҳаст? Гӯед ки? Тавсия намедиҳам, хай акун бо худошон медонам. Кӯба қариб мошон чапа шуд акаҷон. Пайн касиба 9 каса тухон ака. Якта дарахт доштам он ака. Кӯ баланд ака. Ганда калон ва 300 километр ҳаст? зиёд. Ха, бо чӣ проблема шуд? Омдан ба чӣ проблема? ҳамин шабаш ки ҳамин Мексика гузашт шудам ба шабаки ба ҳамин мор ҳамин поша печалак зад дакаҷон. Олиам дакаҷон. Калон наф. Якс өрмалаш кард. Ҳамин дастама тухонага мор ака. Мор? Мор. Чӣ хем калон ме? Калон ака. Дароз. Ҳаминҷа одамош мексиканцо ёрдам дод ака, олиам нагазид ака. Баъд дида ман росташ гӯям мезах кардам. Бо чӣ шуд хай? Як гала кор шуд ака. Вақт пушпарадагар гашта меомдед? Гашта намеомдам ака. Чӯ? Хем бугеша донам гашта намеомдам. Ҷа кидат шудем да, хеси худамон кидат кардам ака ҷон. Monster kill. Ҳаёт ҳам хем даст ака. Ҳабо митиам меояд? Не